Ака Саидҷон, салом алейкум. Алейкум ассалом. Бахшиш, дер кардам. Ина мошина, ака. Хушрӯ метова. Мошини хушрӯ, ака, мошини фасона, 160 000-ш мега, 150 000 да битам, қапул дорам. Биё, мерем, гап мезанем хати. Розиш ка, акаҷон, зур мешавад. Куҷо дар мошин? Жда дора, ака, мерем. Тамом, рафтем. Биё, бишин, биё, биё, биё. Ам 150 000 да бита, зур мешавад. Э, мегирем ше, брат. Ин ҳамин мошина, ака. Беҳтарин. Акаҷон, чӣ хеле хубен, ака, нағзен? Мошинчаи нағз метова. Чӣ хеле, брат? Ира чанд сум мегӯӣ, брат? 160 000. Ягон муомилаи дига надора? Мо хати брат гап занем. Фаҳмо. Ака, 150 000 сомон пули нақд дорам, 160 000 да зуру намераса, битимон, барои гашт мегирам, ака. 100%. Ака, гуфтам ка, 160 000, охирш дига намешавад. 150 000 нархи зурут кардага, розӣ бишаву теш бирава. Акаҷон, тоғрӣ намегирам. Барори кор. О, Ғолибҷон. Ака Саидҷон, киҷо даӣ? Тай дом даем. Мошина гирифтам, ака. Муборак шава. Таги дом биём? Хоб, ака. Биё, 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 хоб. Ака, мошина гирифтам. Муборак шава, арзандаӣ. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Ака, чӣ хеле, чӣ? Ғолибҷон, коро чӣ хелай? Мошина харидам. Муборак шава, арзандаӣ, дар рӯзои нағз истифода шавӣ. Раҳмат, ака. Не ки як чиз ама ҳайрон шудам: ин қадар сахт савдо буд, ӯ чӣ хел 150 000 да розӣ шид? Не ки мошини хушрӯай, ака. Ака, прогулка мекунем? Ака, ӯ 160 000 сомонӣ пул надорад, 150 000 сомонӣ нақд дорад. Ҳамин мошина сахт маъқулу шида. Дар ҷоям 10 000 сомонш намешавам, телефони нархам. Унҷо дорам. Ҳамаш 100%. Айни. Ака, ҳазор раҳмат. Телефон ёфт мешавад, не ки ман хеле ҷура дига ёфта наметавонам. Не ки ҷон тагардам, ака, ӯ дарак наёвад. Айни. Ҳазор раҳмат, барори кор. Ака, чӣ фикр дарафта, прогулка мекунем? Мерем. Биши, ака. Э, зури зурайда. Мерем, ака. Мерем. Телефонат ку? Э, аҳамиятш наки. 150 000 да ҳам қапул дорам. Телефон ёфт мешавад, не ки ман хеле ҷура дига ёфта наметавонам. Мошина гирифтам, ака.